дар ноҳияи Данғара бо мақсади дар сатҳи баланд баргузор гардидани маъракаи муҳими сиёсӣ интихоботи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон тадбирҳои назаррас андешида шуда ҳавза ва участкаҳои интихоботӣ дар дораи талаботи қонуни конститутсионии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи интихоботи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ташкил карда шудааст. Баъди ба тасвиб расидани қарори комиссияи марказии интихобот ва райпурсии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи таъсиси ҳавзаҳои интихоботӣ дар ноҳияи Данғара ҳавзаи интихоботии Данғара 54 таъсис ва бо қарори комиссияи ҳавзавии интихоботии мазкур дар ноҳия 59 участкаҳои интихоботӣ ташкил шудааст. Мувофиқи маълумоти оморӣ аз 161 000 нафар аҳолии ноҳия шумораи интихобкунандагон 92020 нафарро ташкил медиҳанд. Аз ин 167 нафараш бори аввал дар интихоботи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон иштирок мекунанд. дар участкаи интихоботи рақами 2 1484 нафар интихобкунандагон ба қайд гирифта шуданд ки 720 нафари онҳоро занон ташкил медиҳад. дар участкаи интихоботӣ мо бори аввал шахсоне ки бори аввал овоз медиҳанд ба шумораи 21 нафар, беморон 6 нафар ва муҳоҷирони меҳнатӣ 25 нафарро ташкил медиҳанд. дар участкаи интихоботии мо ҳам барои интихоботи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон участка аллакай ки пурра омода мебошад ва мо бо боварӣ гуфта метавонем ки ин чорабинии сиёсиро дар як сатҳи баланд ҷамъбаст менамоем. Бо мақсади пурра фаро гирифтани интихобкунандагон ба ин маъракаи муҳими сиёсӣ дар ноҳияи Данғара тамоми имконот муҳайё гардида дар баробари таъсиси ҳавза ва участкаҳои интихоботӣ ҳамзамон барои нафарони имконияташон маҳдуд ки 54 нафар ва беморон 670 нафарро ташкил медиҳанд қуттии сайёр таъсис дода шуда имконоти мусоиди иштирок дар интихобот фароҳам оварда шудааст. аъзои ҳавзаи интихоботии Данғара 54 ва участкаҳои интихоботӣ оид ба интихоботи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон корро дар сатҳи баланд ба роҳ монда барои муҳайё сохтани имконоти созгор ба интихобкунандагон имрӯзҳо ба таври шабонарӯзӣ фаъолият доранд. ҳамзамон аз комиссияи марказии интихобот ва райпурсии ҷумҳурии Тоҷикистон маводи интихоботӣ дастрас гардида утоқҳои корӣ бо дастгоҳу таҷҳизотҳои зарурӣ муҷаҳҳаз гардонида шудааст. дар ҳар як участкаи интихоботӣ хонаи модару кӯдак ва нуқтаи тиббӣ таъсис дода шудааст. ҷиҳати дар сатҳи баланди ташкилӣ шаффоф ва дар фазои озод бо риояи қонунҳои амалкунанда гузарондани интихоботи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон барои мушоҳидони дохиливу байналмилалӣ низ шароит муҳайё мебошад. барои огоҳ намудани сокинон аз ин маъракаи муҳим дар марказ ва шаҳраку деҳоти ноҳия шиору овезаҳои тараннумгари интихоботи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, муҳим будани иштироки ҳар як интихобкунанда ва дигар масъалаҳои ба ин маъракаи муҳими сиёсӣ рабт дошта овезон карда шудааст. Салоҳиддин Неъматов, Завқибек Файзуллоев барои барномаи иттилооти ахбор аз ноҳияи Данғара.